созмони ҷаҳонии муҳоҷират мегӯяд дар тӯли 15 соли фаъолияташ дар тоҷикистон бештар аз 700 нафар шаҳрвандони тоҷикистонро ба сифати қурбонии қочоқи инсон шинохтааст. ин омор дар ҳошияи нишасте дар душанбе гуфта шуд ки мавзӯи қочоқи инсон дар кишварҳои осиёи марказӣ ва афғонистон мавриди баррасӣ қарор дошт. ин теъдод шаҳрвандони тоҷикистон барои кӯмак ба намояндагиҳои созмони ҷаҳонии муҳоҷират муроҷиат кардаанд. албатта қисмате аз мардум ва сокинони тоҷикистон дар муҳоҷирати меҳнатӣ аст. мутаассифона дар зим теъдоде аз онҳо ба ҳодисаҳои қочоқи инсон мувоҷеҳ мешаванд. мушкили қочоқи инсон на танҳо дар афғонистон балки кишварҳои осиёи марказӣ ба мушоҳида мерасад ва ҳадафи мо ҳам ҳамин аст ки ҳукуматҳои кишварҳои минтақа сари муколама нишинанд ва дар ин самт кор бикунанд. кишварҳои аслии муҳоҷирати шаҳрвандон русия, ҷумҳуриҳои дигари иттиҳоди давлатҳои мустақил, туркия, халиҷи форс ном бурда мешавад. маъмулан дар ҳамин кишварҳо бештар мавриди қочоқи инсон ва истисмор қарор мегиранд. ҳамчунон афғонистони ҳаммарз бо тоҷикистон аз кишварҳои дигаре ҳаст ки ҳодисаҳои қочоқи сокинони тоҷикистон дар ин кишвар сабт шудааст ва аммо омори дақиқи мавридҳои гирифтории шаҳрвандони тоҷикистон ба ҳодисаҳои қочоқи инсон дар афғонистон гуфта нашуд. بوده اما از توسط ادارات افغانستان توسط برشان کمک صورت گرفته، مثلا خصوصا در بعضی مواردهایی که خصوصا از بخش از کشور همسایه ما تاجیکستان. афғонистон як кишвари ноамни ҳамсояи тоҷикистон ва осиёи марказӣ аст ва эҳтимоли афзоиши мавориди қочоқи инсон аз кишварҳои минтақа дар афғонистон зиёд гуфта мешавад. дар зимн роҳи муассири мубориза бо қочоқи инсон муколамаи мақомот ва табодули сареи иттилоот дар ин маврид гуфта мешавад. яке аз бузургтарин чолишҳо доштани маълумот ва ҷузъиёт дар мавриди ҷинояти нақси ҳуқуқи инсон мебошад. ин бисёр муҳим аст ки ҳукуматҳо ва намояндагони ҷомеаи маданӣ дар ин робита табодули маълумот дошта бошанд. аммо бояд мо мутмаин бошем ки ин афрод дар кишварҳо мебошанд, масалан дар афғонистон ва дар тоҷикистон аз истисмор ва қочоқ ҳифз шаванд. ин метавонад барои духтарҳо масалан кор ё издивоҷи маҷбурӣ бошад. For girls, it could be forced marriage, for example. طبق اطلاع اخیر وزارت داخلی تاجیکستان در 10 ماه سال جاری 49 نفر با جرم قاچاق انسان دستگیر شدند که از این 5 نفر مرد و 44 نفر زن می باشند. 90% دستاندارکاران قاچاق انسان زنان گفته می شود. از شماره عمومی قربانیان جنایت قاچاق انسان 36 نفر زن و 10 نفرشان طفل بودند.